салом дӯстони азиз, иншалло ки хубен. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад духтаро. Касе ки дар каналам нав медроя, каналам агар маъқул шид, ҳатман подписатсия кунед, лайкотуна бимонед ва колокольчик биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонед. духтаро хушрӯи ман, навори имрӯзаам ай харид, ай бозор сар мешавад. иҷа рӯзи омадан мунаи духтаро, ман 31 билет доштум, омадем инҷа кантара харид кардам, шуморо навор кардам. Тамошо кунед, ҳаматонда тамошои хуб, дастгириҳотона фаромӯш накунед азизони дилам. иҷа духтаро хе дона пона гирифтем, баъд баёсамҷон ята кожинка гирифтум 200 сомда, беҳад хушрӯак мада маъқул шид. рӯзи омаданаш пӯшид омад. Якта хали буруки кожиниш гирифтум, барои борон айкун халиш гирифтум 120 сомда. хулас ки инам хали чизо кулча пулча дуға пона, хай кулчара қайсингулам кард, холам кард. мо соқ саломат расидем, аллакай дар Москваем духтаро. ман шумо дар комментариётонда ҷавоб дода натонистам, беҳад кор доштам духтаро хушрӯи ман, иншалло ки ҳаматонда ҷавоб метавон. ман бовар дорам ки навори имрӯзара дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен. дастгирӣ шумо пешрави ман ина омадам, агар чӣ қадр дастгирӣ кунен, ман он қадар шумода ҳар рӯзак навор мепартом духтаро. духтаро хушрӯи ман, дар иҷа ман лимон гирифтум, хирмо гирифтум, хали майдачӯда донагӣ понагӣ. дар Москварам хирмо ҳаста, лимон ҳаста, мачи ҳаста, якаме хирмош мазза надорад. шавҳарам ки беҳад нағз мебина, очам нағз мебина, хирмо гирифтум овардам шона. лимонто хали свет торикай хира нишон додест, хали кабутакай чӣ халияй. ҷада боша аллакай мо сумкамона тайёр кардем. аюса 2 сумка бурдем, аюс 3 та овардем, барое ки аюс омадан кулча пулча меёри, бо ма курпача духтум духтаро. анам хеле тамошо кунен, ҳамаатонда тамошои хуб духтаро хушрӯи ман. духтаро хушрӯи ман, ма иҷада шуморо бо ширкати Атомира тавсия метим ки анами апаҷони ма кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёред. азизони дилам, дар ширкати Атоми шумо дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом, яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен, шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекуна ки ягон чӣ харидорӣ кунед духтаро. шумо дар телефон дар кора, интернет тамом. дар хона шита дар баробари кори хонатона кардан дар компания Атоми кор мекунед, маблағ ба даст меёред. касе ки компания Атомида то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, метавонед ки рақамҳои болои экранда бинависонед. апай беҳтарини ман шуморо регистратсия мекуна, кора мефаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам мекуна. азизони дилам, пас биёед фурсата аз даст натен, бидуроен кор кунен ва маошҳои хуба ранги анами апай ма ба даст биёрен. орзуҳоятон ки амалӣ нашуда, ба компания Атоми амалиш кунед духтаро. духтаро, касе ки кор кардан ҳам намехоҳад, ширкати Атоми барои дарди миён, гурда, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи чӣ дору дора, кадоме ки ҳами даруш проблема дора, ягон чӣ дора, метавонед ки заказ кунед. апаҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шумо роӣ мекуна, иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. ва боз касоне ки фарзанд надоранд, ҳатто барои фарзанддоршавӣ дору доранд ки аввалаш аллоҳи меҳрубонай, баъд доруҳои шифофармои Атоми заказ кунед духтаро. не ки ман бовар дорам кор дар шумо маъқул мешавад. азизони дилам, медроен кор мекунед. касе ки канали ман меравад, салом расонем, беҳад хурсанд мешам. хай оча майли хай. духтаро хушрӯи ман, иҷада айхона биромадем. ора хисрум аэропорт буд, хуштоманум нарафтак, барое ки беҳад ами маззаш набуд. ман гуфтам ки нара раҳи дроз. мо ҳам хе рафтем, шумода навор кардам, раҳат навор кардам, тамошо кунен. и охирон видеои айватанай духтаро. иҷада аллакай мо расидем дар душанбе. дар тоҷикистон будам, качествои видеома паст чӣ мекардам, вақти монтаж карданда качествои баланд қатъягар мекардам, ба зудӣ ҳам чӣ намешид, сохранид намешиду, ҳам
бо дар ютуб дер мегузашт, 2-3 рӯза мегузашт. Ба качестваша паст мекардам, ҳами 4-5 соатам мегузашт. Ана ко омадам бо ранги пештара, иншоалло ки качествои баланди хушруқати шуморо навор мекунам духтаро. Ватана бинен чӣ хел хушрӯай, чӣ хел фасонай, бениҳоят нашнохтанияй да, касе ки чанд сол рафтагӣ нестай, бениҳоят хушрӯай ватан. Не, овози баланд надорад. Брат, тез охир. Тез брат хтарҷон. Гудак шабиво. Духтарота салом намегӯй? Осамин оста. Нада оста. Иҷада мо самолёташ тестем духтаро. Ман ҳами як бор ба самолёти Урал рафтагим, ямис рафтанам рафтам, бениҳоят самолёти безеб, хеле шуми безеб дорад, бо хеле меҷунбад, хеле ай тавсиятон наметавонам. Ми Somon Air созай соҳ саломат хай омадем растем духтаро. Дар самолёт ҳам хеле биринҷи гӯшти мурғ додан. Хай ба маза нест ва бушеву хай хӯрдем. Манам хезам дилам ҷалакай мо дар аэропорт растем. Аэропорти Жуковский омадем, барои ки пеш хона мондай. Аэропорти безеб, сумкот аз замин партофтагӣ, ранги аэропорти Қурғанай. Сумкот аз замин партофтагӣ, мекоби мегирӣ. Хай ҷалакай ман сумкома гирифтам. Насиб карда ки боша занакай Тоҷикистон омадеста, то ба сӯи аэропорт рафтам. Иҷа духтаро рафиқ мардак ба сари моро аэропорт рафтестай, бо камакак навор кадай, бо машмода партофтам духтаро. Ина мо шукри худо расидем дар аэропорти Жуковский. Ина мардакам иҷа омад расидак дар аэропорти Жуковский. Духтаро хушрӯйма, иҷа учам шонда хирмо, лимон, қаламфур, занҷабил, райҳон, мавози қарангон мемонам, метруша, салафан нестай ки салафан чанкода бигирам бутун, хаями салафанда мешавад. Иҷа дар танда кулчаи калон, кулчаи майда, хирмо, лимон, занҷабил, чи райҳон. Инам хали духтаро, хайбон аст ки паскишона метавози кулчаи чам да унчай борика ё бисёра. Тамошобинои и кулчаи қайсингулмай, қайсингулм кулча пухтай ба мора барои додан шай. Баъд бисёр савол додем ки шумо қайсингул доред, чӣ ба дар бораш гап намезанем? Бале ман қайсингул дорам, якта шавҳар дорад дар хонаи хичай духтаро. Дар иҷа бошад холам кулча оварда, кулчакҳои холамай, раҳмати калон холаҷон. Дастако дарда набина. Иҷа овардам духтаро, ба апаома додам, ба очама додам. Чӣ хеле ки шумо медонед, ҳамаи оилаи ма дар ҳамиҷаҳай, оилаи худам дар ҳамиҷаҳай. Ва бисёр овардам ки ҳама акшонда бутам, ҳама акшон бихӯранд. Анам хеҷада райҳон, занҷабил, ай ҳавлиш оварда холам. Хазан дилам. Иҷада боша ба очама кулча гирифтам. Кулчаи калон, кулчаи майда. Духтаро хушрӯйма, ина савғотиёшона гирифтам. Аз мебарам метамошонам.